дуруд тамошобинони азиз, мухлисон ва дӯстдорони футбол. Бозии охирин дар гурӯҳи К дар марҳилаи интихобии ҷоми Осиё миёни мунтахабҳои то 23 солаҳо, миёни дастаҳои Тоҷикистон ва Сурия. Бозӣ бениҳоят муҳим, рақобати ҳассос ва тақдирсоз барои дастаи ҷавонони мо, ки аз натиҷаи имрӯза вобастагӣ хоҳад дошт, ки мо ба марҳилаи ниҳоӣ ин мусобиқа рохат пайдо мекунем ё не. ва ин манзараҳои зебо, ин лаҳзаҳои ҷолиб бо салюткафонӣ бахшида мешавад ба рӯзи истиқлолияти ҷумҳурии Тоҷикистон, 34-мин солгарди ин ҷашни муҳими давлатӣ. Истиқлолият не як воқеаи гузаштаи таърихӣ аст, балки равандест, ки ҳар рӯз бо меҳнати содиқона, дониш, ваҳдат ва масъулияти шаҳрвандӣ пойдору мустаҳкам мегардад. Зинда бод Тоҷикистон бо мардуми саодатманду соҳибмаърифат ва ояндаи дурахшонаш. Тоҷикистон ба пеш ва умедвор мешавем, ки имрӯз дастаи ҷавонони мо метавонанд натиҷаи лозимаро ба даст биёранд, зеро ки имрӯз пирӯзӣ ба даст овардан кифоя намегардад. ҷузъиёти натиҷаи лозимаро каме баъдтар ба шумо хоҳем пешкаш гардонд. ҳоло бошад дастаҳои Тоҷикистон ва Сурия ба майдон даъват мегарданд. теъдоди мухлисон кам нест. рости аксарияти мухлисон аз дигар тарафи варзишгоҳ ҷамъ шудаанд, ки таҷҳизоти наворбардории асосӣ ки майдонро нишон медиҳад, аз он тараф теъдоди мухлисон камтар аст, аммо аз ду тарафи таҷҳизотҳои наворбардорӣ шумораи мухлисон хело ва хело зиёд аст. бозии байни Филиппин ва Непал баргузор гардид пештар бо ҳисоби 4-0 ба фоидаи Филиппин хотима ёфт ва ана ҳамин натиҷа каме ҳолат ва вазъи дастаи моро мураккабтар мегардонад. аммо ман бовар дорам, ки мо метавонем сазовор имрӯз бозӣ кунем. агар бозии зебо нишон диҳем, ҳатман натиҷа ҳам хоҳад шуд. аммо Сурия дастаи заиф нест. ягона дастае, ки дар ду давр натиҷаи 100% дошт, маҳз Сурия аст бо касби 6 имтиёз. ҳоло бошад суруди миллии Сурия садо медиҳад. ҳоло бошад суруди миллии Тоҷикистон садо медиҳад.
сароидани суруди миллӣ ман бовари комил дорам ки дар дили бозингарони дастаи ҷавонони тоҷикистон ҳуввияти миллиро дучанд бедор мекунад. онҳо дарк мекунанд ки дар ин рӯзи муҳим чӣ қадар бояд ки дар майдон агар лозим шавад ҷонфидоӣ кунанд, тамоми қувваашонро истифода баранд баҳри натиҷа дар рақобат. истиқбол мегиранд мухлисонро бозингарони дастаи мо. умедвор мешавем ки онҳо аз ибтидо даступо хӯрда намешаванд ва бозиҳои қаблӣ гарчанд ки якеам бохт буд, бозингарони мо умуман дар маҷмӯъ заиф набуданд. ҳайати ҳастии дастаи тоҷикистон барои бозии имрӯза: дарвозабон рақами 1 Сафармат Ғафоров, рақами 3 Раҳматшор Аҳмадзода, 5 Содиқҷон Қурбонов капитани даста аст, 8 Муродали Ақназаров, рақами 9 Абдулфаттоҳи Худоидодзода, рақами 10 Алиҷони Буризод, 12 Муҳаммад Иқбол Давлатов, 14 Мусо Қаҳоров, 17 Абубакр Сулаймонов, рақами 20 Фатҳулло Олимзода ва рақами 21 бошад Шаҳбоз Ҳабибов. сармураббии даста Леван Хомерики. бози имрӯзаро бошад ситоди доварон бо сардории Коки Нагамине аз ҷопон ҳакамӣ мекунад, дар канорҳо кор мекунанд. Сатоши Мичияма инчунин аз ҷопон ва Саид Рашид Алмарзуқӣ аз Амороти Муттаҳидаи Араб. довари чорум бошад Яҳё Алмулло аст. ҳайати асосии Сурия нисбат ба бозии гузашта тағйироти чандон зиёд нест. 4 мазад онҳо 5-3-2 бозӣ мекунанд. хатти дифоӣ устувор мегузоранд. дарвозабон рақами 1 Максим Сарраф, рақами 2 Усама Алжируди, рақами 3 Холид Алҳайя, рақами 4 Али Алрина, 7 Ҳасан Даҳан, рақами 8 Маҳмуд Наев, рақами 10 Маҳмуд Аласват капитани даста асту 11 Анас Даҳан, 14 Алмиқдад Аҳмад, 15 Абдураҳмон Аларҷаҳ ва рақами 19 бошад Муҳаммад Ал-Мустафо. сармураббии даста мутахассис аз Сурия аст Моҳир Баҳрӣ. ва ин бозиро барои шумо шарҳ медиҳам меҳровари кишвар. пас аз пирӯзии Филиппин бар Непал бо ҳисоби 4-0 барои зинаи аввалро касб кардан мо бояд ки дастаи Сурияро бо тафовути ё 2 гол шикаст бидиҳем ё бо тафовути 1 гол аммо 3 гол бар иваз занем. яъне ки ҳисоби ё 3-2 ё 4-3 моро қонеъ мегардонад барои зинаи аввалро касб кардан. аммо ҳамзамон омилҳои иловагӣ низ ҳастанд ки метавонанд таъсир расонанд барои баромадан аз зинаи дуюм. онҷо чуне ки медонем аз миёни тамоми дастаҳое ки зинаи дуюмро ишғол мекунанд 4 даста метавонанд ки ба марҳилаи баъдӣ бароянд. аллакай як даста маълум аст Чин ки дар 3 бозӣ 7 имтиёз касб кард ва натоиҷи бозиҳои гурӯҳҳои дигар ҳам таъсир хоҳанд расонид. яъне ки 3 дастаи дигар метавонанд ки аз зинаҳои дуюм ба марҳилаи баъдӣ рохат пайдо кунанд. ҳоло чанд сония дигар мемонад то шурӯи рақобат. ҳамзамон иттилоъ расид ки дастаи Қирғизистон ҳам пас аз шикаст додани Шри-Ланка бо ҳисоби 6-0 дар гурӯҳи худ зинаи аввалро касб кард ва ба марҳилаи ниҳоии ҷоми Осиё ки дар Арабистони Саудӣ соли 2026 баргузор мегардад рохат пайдо кард. хотиррасон мешавам дар 2 ҷоми Осиё миёни ҷавонони то 23 солаҳо мо дар марҳилаи ниҳоии мусобиқаҳо бозӣ кардаем. пайҳам садоишта ки довар баъл мешавад ва рафтем. талош барои натиҷа, танҳо барои пирӯзӣ дар чунин рӯзи муҳим дар ҷашни давлатӣ. барои нафарони фаромӯш карда бо пироҳанҳои сурх бозӣ мекард дастаи Тоҷикистон ва бо пироҳанҳои сабз бошад дастаи Сурия. омодагии ҷидиди аст Сурия. чанд дафъа имконият пайдо карда будем барои назорат кардани рафти тамринҳои ин даста. нисбат ба бозии гузашта тағйирот зиёд аст дар ҳайати мо. мо 2 талафоти кадрӣ дорем. яке корти сурхи Азбек Ҳаитов дар бозии муқобили Филиппин ва инчунин Амадони Камолов ки пас аз бозии аввал аллакай осеб дошт. нафаре ки бениҳоят муҳим аст барои дастаи мо.
иштирок имрӯз намекунад. ҳуҷуми Тоҷикистон. Фатҳул Олимзода пас ба марказ. На чандон хуб ин пас иҷро гардид. Ба ҳар сурат тӯб ба ихтиёри мо дигар бора бармегардад. Раҳматшон Аҳмадзода кӯшиш кардан дар кор аст ки бо пасҳои кӯтоҳ наздик шавем ба ҷаримагоҳи рақиб. одатан партопҳои ҳавоиро бозингарони Сурия хуб метавонанд баргардонанд. ва нисбат ба бозии гузашта якчанд тағйиротро мо қайд кардем. Меҳрубон Каримов, Муҳаммадалӣ Азизбоев, Далер Шарипов, Рустам Камолов имрӯз дар ҳайати асосӣ нестанд. имконият пайдо мекунанд дигар бозингарон. Абдулфаттоҳи Худойдулзода барои мисол, Шаҳбоз Ҳабибов, чун ба мо натиҷа лозим аст, имрӯз бо ду ҳамлавар бозӣ мекунем ва ин дуруст ҳам ҳаст. аммо дар баробари ин Сурия 5 дифоъгар мегузорад. яъне ки ба Сурия натиҷаи мусовӣ кифоя аст барои аз зинаи аввал рохати мустақим ба марҳилаи ниҳоии ҷоми Осиё ба даст овардан. аммо ҳамзамон як варианте ҳаст ки Филиппин тавонад аз зинаи аввал барояд. мо бояд ки Сурияро шикаст бидиҳем, аммо на бо он натиҷае ки ман пештар қайд кардам, яъне ки на бо таносуби ду гол ва на бо задани 3 гол. дар ин сурат маъз Филиппин аз зинаи аввал рохат ба даст меорад. Худойдулзода партоп ба тарафи Алиҷон. фишор меорем. голи тезкор ба мо албатта ки кӯмак хоҳад расонид. бачаҳои мо дар дилашон боварӣ бештар мешавад. ва албатта голи тезкор каме оромтар хоҳад сохт бозингарони моро, чун вақт зиёд мемонад ва идома медиҳанд тадриҷан кӯшишҳои худро барои задани голи дуюм. зарба зада намешавад аз масофаи дур. Мусо Қаҳоров пас ба канори чап. Дур бармегардад Фатҳул Олимзода. Қаҳоров ва зарбаи кунҷӣ кор мекунад. медонед як ҷои дигар мемонад барои баромадан аз зинаи дуюм. се дастаи дигар аз зинаҳои дуюм аллакай рохат барои худ таъмин карданд. Чин, Узбекистон ва Лубнон ки 7 имтиёзӣ касб карданд. барои ҳамин кӯшиш кардан дар кор аст ки мо пирӯзӣ ба даст биёрем ки ба мо зинаи аввалро таъмин намояд. дарвозабон дур тӯбро мепартояд. Анас даҳан тӯбро аз даст дод. 3 нафар онро гирд кардан имкон надоданд ки ҳаракати худро давом бидиҳад. Алиҷон буризо толан бо тӯб аст. дар назди ӯ 2 нафар аст. пушти як нафари дигар аст. як нафар мегузарад. Алиҷон пас дан дар кор аст аллакай. зарба ҷониби дарвоза. ишора мекунанд бозингарони мо ки тӯб ба бозингари Сурия расидааст. зарбаро Муродалӣ Ақназаров иҷро кард. хавфнок ҳам буд зарбаи мазкур. боригар таваҷҷӯҳ мекунем. аламихел зарбаҳоро бештар кардан дар кор аст. ҳуҷум кардан хуб аст, аммо хатти дифоъро фаромӯш набояд сохт. ва аз нигоҳдории маркази майдон ҳам бисёр чиз вобаста хоҳад буд. ҳоло маркази майдон пурра дар зери идораи мо аст. ғафоров. Сафармат Ғафоров аз зумраи он дарвозабонҳое аст ки қадди баланда дорад, аммо ҷаиши хуб дорад. бисёр чолок аст. аз ҳамин ҳисоб надоштани қадди баланди худро ҷуброн мекунад.
раҳматшоҳ партоб тарафи ҳамлаварон туп намерасад. партоб тарафи ҷаримагоҳи мо Содиқҷон Қурбонов бисёр осон бартараф менамояд ин ирсолро. маълум аст ки ҳамлаварон низ дастур доранд ки дар хатти дифоъ кор конанд, зеро ки бубинед дар куҷо қарор мегирад Абдулфатоҳ Худойдодзода. пешҳаракат мекард Алиҷони Буризод. ишора мекард ки кушода шаванд ҳамла сагон. аз марказ Абубакр Сулаймонов. як паси дигар бениҳоят хуб. Кани партоб Худойдодзода партобиу бартараф мекунанд дифоъгарони Сурия. Олиҷаноб тӯбро гузаронда истодаем байни бозингарони Сурия. аллакай дар бозии дастаи мо як расм маълум аст. худи Алиҷони Буризод меравад ба канори майдон барои иҷроиши зарбаи кунҷӣ. партоб аз ҳад баланд аст, начандон мувофиқ. вақт набояд гузошт ки ба аксулҳуҷум гузарад Сурия. Анас Даҳан яке аз хавфноктарин бозингарони Сурия ба ҳисоб меравад. пасро сустар иҷро кард. ин ба фоидаи мо аст албатта. Худойдодзода ба иштибор омеда аз зимни пасди Абдулфатоҳ. Қурбонов ҷуфти дифоъгарони марказӣ дастаи мо имрӯз бозингарони таҷрибадор ҳастанд. ҳам Содиқ Қурбонов аз синни навраси аллакай дар сатҳи Лигаи Олӣ бозӣ мекард, ҳам Раҳматшоҳ Раҳматзода. Раҳматшоҳ ки ними мавсими ҷадидро дар Барқшӣ гузаронд. ҳоло бошад ба бошгоҳи хориҷӣ пайваст. пештар ҳам ӯ дар Индонезия бозӣ мекард ва дигар бора ба чемпионати ин кишвар ӯ баргашт. Давлатов бисёр хуб рахла мекунад бозингарони мо маркази майдонро. аз тарафи чап пешниҳод ҳаст. Абубакр Сулаймонов пас медиҳад ба Фатҳулло. Олимзода Фатҳулло партобиу. на ин ба назарам ки тасмими зарбазанӣ буд. аммо ягон натиҷа мо мутаассифона гирифта натавонистем аз ҳамин ҳамла. маълум аст ки Сурия бештар имрӯз талош хоҳад кард барои нигоҳ доштани ҳисоби мусовӣ. зеро ки дар гурӯҳи мо 7 имтиёз дастаро аз зинаи аввал мебарорад ба марҳилаи ниҳоии ҷоми Осиё. дастаи Сурия дар ду ҷоми Осиёи охирин бозӣ накардааст. яъни мунтахабҳои то 23 солаҳо дар назар дорам. соли 2022 ва 2024 ки дар Узбекистон ва Қатар баргузор гардиданд, онҳо рохат ба даст оварда натавонистанд. агар мо таносуби тӯбҳоро ба иномат бигирем, бо Сурия баробар дорем, ҷамъи 3 гол. мо 4 гол задем ва 1 гол сар додем. Сурия бошад 6 гол ба самара расонидааст ва 3 гол ба дарвозаи худ сар додааст. ирсол ба ҷаримагоҳ. Сурия дар ҳуҷум аст.
партобашон به натиҷа мегузарад ва ту аз пӯи бозигари Сурия аз майдон берун шуд. Аут. ҳар лаҳза фаъолона сармураббии дастаи мо Леван Хомери ки ишора менамояд ба бозигарони канорӣ ки куҷо ҳаракат кунанд ва чӣ тавр аз фишор бароянд. бояд ки барохтар пас иҷро мекард Алиҷони Дуризод. бозигари Сурия ба танҳоӣ пешҳаракат мекунад тариқи марказ. ин рақами 7 аст. Ҳасан Даҳан дуртар кардан дар кор аст бозиро аз ҷаримагоҳи худамон. тубро умуман дар кор нест ва Сурия зеро ки ин даста агар идораи бозиро ба худ бигирад бисёр мушкил мешавад дигар бора ба муҳри пешина баргаштан. Муҳаммад Иқбол Давлатов имрӯз аз ҳайати клуби марказии варзиш Артиш ду бозигар дар майдон аст. худи Муҳаммад Иқбол ва Шаҳбоз Ҳабибов. оли шурӯъ карда буд ин мавсимро Шаҳбоз. дар чанд даври аввал 3 гол ҳам зада буд. ин мавсим воқеан ҳам дурахшида истодааст дар ҳайати дастаи худ. партоби оли ҷаноб ба ҷаримагоҳ. Алиҷон андак дуртар тубро сар дод. коркарди беҳтарро ҳамин вазъият тақозо менамуд. аммо ҳамон як фурсате буд ки тубро манъ карда бояд ё зарба мезад ё пас медод ба нафари наздиктарин. дар кунҷи майдон бозигузорӣ карда мешавад. аксу ҳуҷуми Сурия зудтар баргаштан дар кор аст. як нафар бозигарони рақиб дар канор холӣ аст. қоидавайронкунӣ нест. оли ҷаноб кор кард дар хатти дифоъ Абубакр Сулаймонов. фато муфаҳмо ки чӣ партобе буд. боз баргаштан лозим мешавад. канори чап холӣ мондааст. бояд баргардад Худоидодзода. ба назарам ки Абубакр Сулаймонов осеб бардоштааст дар доираи марказ. ба замин меафтад. ин мушаки по аст. ҳоло Шаҳбоз Ҳабибов чандон намоён нест бозиаш дар майдон. аммо ин танҳо оғози рақобат аст. танҳо 14 дақиқаи пурра пушти сар шудааст. дар кишвари мо як муддате аст ки ҷашни футбол аст. мухлисони имконият доранд ки ҳам бозиҳои мунтахаби то 23 солро тамошо кунанд ва ҳам имконият буд ки бозиҳои ҷоми миллатҳои кафаро дар шаҳри Ҳисор. Хайлоев чизе нақл карда истодааст ба Муҳаммадали Азизбоев. тубро баргардондан дар кор аст. тағйирот лозим намешавад. умед мебандем ки Абубакр Сулаймонов худро хуб ҳис мекунад ва бозиро давомда метавонад. талафот дар аввали бозӣ метавонад ки нақшаҳоро барбод намояд. қисман ҳам бошад, аммо таъсирам мерасонад. Раҳматзода Қурбонов
حالا که سوریا شروع میکند دفاع کردن رو از نیمه میدانی ما تو دهه اول کمی دیگر بود موقع گیری بازیگران سوریا. خود دوزوده پرتاب به جریمه‌گاه علی جان توپ منکنی علی جان ضربه باید شود اینجا کجا توپ رو سر داد شهباز حبیبов برای چی کار کرد لازم بود در همین وضعیت اما مانندی ابراهیموویچ به نظر من کرد تو برو علی جان بوریزاد دیگر برای متوجه میشیم. ببینید الان این خیل و یک کار کردی علی جنابی دیگر ضربه رو دروازه‌بان برگردوندن نتوانست تنها دفاعگر توپ رو برآورد اما شهباز حبیبов برای حمله بر همینجا یک رسیش کفایه بود برای ضربه زدن. فرصت بهترین رو از دست میدیم. پس از اونه که توپ رو دورتر سر داد خود رو پرتافت شهباز برای توپ رو زدن اما بعد دروازه‌بان سوریا برخورد. فرصتی بهترین و حتی پای خود را تاب داده در هوا من کرده است توپ را. در دقیقه 15 رقابت امکانات پیدا کردیم برای گلزنی. کوشش کردن در کار است که چنین شانس ها بیشتر شوند. گل این تنها نتیجه است. جریان بهتر شود اگر گل حتما می شود. رحمتزاده ابوبکر سلیمانов کنارهای ما بسیار خوب حرکت کرده ایستادند. از یک طرف خود دوزوده از طرف دیگر باشد فتح‌الله علیمزاده این زمان موسی قهارов مسافر میدهد یک نفر را ضربه کنجی کار کرد موسی قهارov بهترین نشانزن تاجیکستان در مرحله انتخابی محمدعلی عزیزبایف به حساب می رود که دوبل یا خود دوبل زده بود با دروازه نپال. پرتاب به جریمه‌گاه برآورده بشود از کنار دیگر توپ رو قبول میکرد دفاعگری مرکزی صادق جان قربانov دریبلینگ ندارد این بازیگر. برای همین از همین وضعیت ضربه کنجی کار کردن نتیجه البته که خوب است. علی جان یک پرتاب دیگر با جریمه‌گاه فرصت است ضربه و گل نه چطور با کی زد توپ که سرعت ضعیف شد. راستی من که خیال کردم که توپ به دروازه وارد شده است. دروازه‌بان برگردانده است مکسیم صراف. باز هم زیر توجه شهباز حبیبov است. از حساب قوه از حساب جثه عظیم خود او میتواند در چنین حالت‌ها مبارزه برد. مبارزه ثمرناک.
100% шонси беҳтарин буд. аммо чӣ тавр бозӣ кард дарвозабони Сурия. ибтидо даст бардошта буд, дар як лаҳза дастро хамонд ва баргардонд. зарбаи воқеан ҳам қавӣ иҷро карда буд Шаҳбоз Ҳабибов. агар мо вазъро дар гурӯҳ феълан нигоҳ кунем, Сурия дар зинаи аввал аст, Филиппин дар зинаи дуюм, мо бошад дар зинаи сеюм. офсайд нест? На, будааст. дар офсайд қарор дошт Шаҳбоз. Абдулфатоҳ Худоёдзода гарчанд ки дар бошгоҳҳо ҳамловари марказӣ бозӣ мекунад, имрӯз ӯ дар канори рост дар мавқеи Амадони Камолов бозӣ дорад. ба назарам ки беҳтар буд ба марказ ибтидо бозӣ кардан. паси мушкил иҷро карди тарафи Шаҳбоз Ҳабибов ва ба хатогирӣ омедиҳад дарвозабони Сурия. Муҳандир Давлатов нигоҳ мекунад гирду атрофи худ ки кӣ озод аст. Сулаймонов. паси хуби Абубакр ба канори чап. партоб дар кор аст аз замин мавқеъ зарба. Фатҳулло Олимзода метавонист ки беҳтар бозӣ кунад. аммо дарвозабони Сурия як қадам пештар монда тӯбро гирифт. ба назарам аз замин мавқеъ мешуд дарвозабонро ҳам санҷидан ки худаш зарба мезад агар Фатҳулло Олимзода. ишора мегардад бар Аҳмадшор Аҳмадзода ки атрофаш холӣ аст, саросима нашавад. фишор наварда истодаст Сурия. як дафъае ки ҳамловарон ва муҳофизатгарони Сурия кӯшиш карданд ки фишор биёранд, бо як паси дароз мо аз прессинг баромадем, монанди ана ҳамин ҳуҷум. маркази майдон холӣ мондааст. зудтар баргаштан дар кор аст. зарба аз масофаи дур. агар Сурия зарба занад, ана ҳамин хел зарбаҳояшон бошад ки бештар шавад. дар асл иҷоза додан дар кор нест ки аз ҳад зиёд наздик шаванд ба ҷаримагоҳи мо. зарбаҳо аз масофаи дур бошад, қабул аст. фоизи тӯби доракунӣ 63/37 бартарии Беняд Калони дастаи мо аст. аммо ин тӯби доракунии холӣ нест. ҳуҷумҳо албатта маҷрои хатарнок касб карданд. Сулаймонов пас ба канори чап. Олимзода як бар як метавонад гузарад аз дифоъгари рақиб. дорад дриблинги хуб аст ин бозингар. аммо ин ё ба он имкон доданд ки фиреб диҳад. Холид Ал-Ҳайя дифоъгари канори Сурия аст.
шабоз ҳабибов дар набар дар қабати ду муваффақ нашуд. чуне ки ман пештар қайд кардам, аз 4 дастае ки аз зинаи дуюм метавонанд рохат ба марҳилаи ниҳоии ҷоми шоба даст биёранд. аллакай 3 даста маълум шуд. 3 дастае ки 7 имтиёзӣ касб карданд. алиҷони буризод метавонад дар канори майдон бо усулҳои худ рақибро баъдан ӯро ду нафара маҳкам карданд, имкон надоданд ки пас диҳад. раҳматшоҳ дубро бармегардонад ба Сафармад Ғафоров. аллакай услуби бозӣ мо маълум мешавад. якчанд пас дар марказ, ҳамон лаҳзае ки бозигари канории Сурия ба фишороварӣ мегузарад, мавқеаш холӣ мешавад, ним муҳофизатгари мо аз пушти ӯ кушода мешавад. дарҳол партоб. ақназаров сахттар паси худро иҷро кард. бояд ба поп пас медод ба Худойдодзода. партоби тавил иҷро мегардад тарафи ним муҳофизатгари Сурия. инҷо танҳо мемонад Маҳмуд Наев. хода бозӣ вайрон нашудааст, довар хомӯш мемонад. раҳматшоҳ анак имконияти акс ҳуҷум ташкил кардан ба даст меояд. холӣ аст Абдулфатто, барвақттар пасдан дар кор буд. агар офсайд нашуда бошад хавфнок аст ин ҳуҷум. партоб расиш дар кор буд дар ҳамин ҳуҷум аз тарафи Фатҳулло Олимзода. андак нарасид, ҳама корро дуруст карда буд Абдулфатто Худойдодзода, аммо як пас пеш ҳам олиҷаноб буд аз байни дифоъгарон. онро Алиҷони Буризод ба назарам ки иҷро карда буд. бале шуда истодааст. бале давом дан дар кор аст ҳамин гуна ҳуҷумҳоро. пас аз тубрабӯи амагӣ 3 пас шуд то ба тубро ба Фатҳулло расонда. нишоноди хуб аст. Қурбонов Фарид назиктарин бозӣ мекунад. ба сари вақт мавқеи дифоъгари севи марказиро маҳкам мекунад Муҳаммад Иқбол Давлатов ва қоидаи бозии муқобили ӯ вайрон мешавад. Раҳматзода як паҳлӯи хуби бозигарони мо марказро бисёр осон убур карда истоданд. Олимзода дар дохили ҷаримагоҳ аст. партоби ӯ бартараф карда шуд. як зарба мешавад ниҳоят ё не? пуштнокӣ зарба мезанад. боз Шаҳбоз Ҳабибов. бале боз ҳамо
اما چی قدر آسان فرار میشود دولیم-زوده. اگر دقیق ضربه اجرا میکرد شهباز افساید نبود. шавоз ҳабибов хост ки сад гузорад ва тӯбро маҳкам кунад аз рақиб, аммо тарафи тӯб умуман ҳаракат накард. чӣ ҳолате рух дод? шояд ки бо даст ҳаракат карда ба рӯи шаҳбоз зад. бале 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 ин қоида баромкун аст аслан. али ал-рина طبق تغییرات آخرین اضافه شده به قاعده‌های فوتبال همین حرکت باید که با کارت زرد مجوز داده شود. به هر صورت در چمپیونات‌های مقتدر باشگاهی همین گونه است. Аклазаров добро бармегардад ба Содиқҷон Қурбонов. бисёр зебо бозӣ карда мешавад дар маркази майдон. канор холӣ шуд ва ҳамин тариқ шуда мешавад. Муҳаммад Иқбол Давлатов натавонист ба таври дуруст ҳуҷумро давом диҳад дифоъгари канори Имо. سه دقیقه رقابت نشان داد که خط دفاعی سوریه آنقدر استوار نیست. کمبودی ها زیاد هستند. تمام استفاده بردن لازم است از امکانات هایی که ما به دست میاریم. محکم میکند پاس رقیب را رحمتشاه رحمتزاده. توپ از میدان بیرون شده است. قاعده بازی ویران میگردد مقابل فتح‌الله، اما توپ در اختیار بازیگران ایمان میماند. خود را میپرتد بازیگر سوریه به زمین. این نیرنگ بازی است. 100% داور خوب که بازی عمل نکرد. تظاهر کرد بازیگر سوریه گویا که علی جان برای او زد. بله همون اشاره یا حرکتی علی جان نوازی است. باید من بعد دست کشد از چنین کردارها. نزده هم باشد اما حرکت بود. داور میتواند که دیگر خیلی بهاگذاری کند این حالت را. سلیمانوف دولیم-زوده فتح‌الله پرتابیو یا باید به موقع بهتر میبرند برای پرتاب اجرا کردن یا پس بازی میکرد. چی دعوای دارند سوی داور بازیگران سوریه؟ بیاید در تکرار ببینیم چی حالت رخ داده است. اینجا چیزی نیست.
баъдан партоби Фатҳулло мешавад. дуруст ишора мекард капитани дастаи мо ҷон Қурбонов сӯи Фатҳулло ки бисёр баҳс кардан дар кор нест. умуман сӯи дувар ҳам агар имкон бошад рафтан дар кор нест. ин бошад яке аз мухлисони ашадии футболи тоҷик аст. албатта аҳсан офарин мехонем дар тамоми бозиҳои чи наврасон, чи ҷавонон, чи тими миллӣ бо як ангеза, бо як ҳиссиёти баланд мухлисӣ мекунад. агар хато накунам Бобои Файз ном дошт. давомот дар бозии имрӯза нисбат ба бозиҳои пештара бештар ба назар мерасад. инам фаҳмо аст. рӯзи истиқлолияти давлатӣ бозии бениҳоят муҳим. ва рақиб ҳам бозии зебо дорад. барои ҳамин чунин бозиҳоро меарзад омода тамошо кардан. бисёр осон мегузарад бозингари Сурия. пас ба марказ баргардон дар кор аст. ин зарбаро ҳаминтар ҳам мешавад. валки бозингарони Сурия ба мавқеи худ баргаштанд. мақсаднок бубинед ки рақами 8 бар мехӯрад ба Алиҷони Буризод. қоидаи бозиро вайрон мекунад. 100% ин қоида вайронкунӣ аст. аммо барои чӣ ҳар дуро ба назди худ даъват менамояд? алиҷон сӯи ҳуҷум ҳаракат карда истодааст. рақами 8 Маҳмуд Наиев мақсаднок ӯро тела медиҳад аз паҳлӯ ва монеа эҷод мекунад ба ҳаракат. Гулимзода партобиу расиш буд ба бозингари Сурия барои зарбаи кунҷӣ. шашум зарбаи кунҷӣ футболбозони мо. партоб ба ҷаримагоҳ. дарҳол боз як зарбаи кунҷии дигар. андак баландтар бояд ба назарам партоб иҷро кунад. Алиҷон зуд бозигузорӣ карда шуд. тайёр набуданд бозигарони Сурия, аммо сари вақт тавонистанд ки мавқеъро маҳкам кунанд. дақиқаи 41 рақобат. андак дуртар кардан бозиро аз дарвозаи худ футболбозони Сурия, аммо қоидаи бозиро аз ҳад зиёд онҳо вайрон карда истоданд. довар бояд ҳатман чора андешад дар шакли нишондани корти зард. партоб ба ҷаримагоҳ бартараф карда мешавад.
бакс Сулаймонов дигар бор тӯбро гирифта натавонист. Бакс ҳуҷум мегузарад Сурия. пас ба дохили ҷаримагоҳ хавфнок менамояд ин ҳуҷум. Зарба ва тӯб аз канори дарвоза хушбахтона мегузарад. рости холӣ монданд дар ҳамин вазъият хатти дифоъро бозигарони мо. худудзода қоида вайронкунӣ ишора менамояд довари канорӣ. на аз ҷониби бозингари мо маҳорати инфиродии бозингарони Сурия воқеан ҳам баланд аст. аз тӯб нигоҳдорӣ ва тӯбқабулкунӣ ҳон чизро мушоҳида кардан мумкин аст. як гол агар мо то анҷоми қисми аввал занем, нуран ало нур мешавад. кори мо осонтар мегардад. зеро ки ҳисоби 2-0 моро ба пуррагӣ қонеъ мегардонад. олимзода хуб тобонд рақибро. пас тарафи Шаҳбоз Ҳабибов қоидаи бозиро вайрон мекард. Шаҳбоз маълум буд ки аз дасти рақиб қапида истода аз зимни ҳаракат кардан. возеҳ меқапид. начандон паси хуб иҷро кард Фатҳулло ва қоидабозии муқобили Олимзода вайрон карда мешавад. ҳадаақал 2 дақиқа бояд довар илова кунад ба қисми аввал, зеро ки теъдоди қоидавайронкуниҳои бозингарони Сурия бениҳоят зиёд аст. бале 6 дақиқа тахмин кардем ки 2 ё 3, аммо 6. ишора мекунад сармураббии дастаи мо ки аз пушт тела додааст бозингари Сурия. воқеан ҳам аз афтиши футболбози мо мин гуна эҳсос мешуд ки буд қоидавайронкунӣ. партов ба ҷаримагоҳ бо сар натавонист ки зарбаи хуб занад бозингари Сурия. бенатиҷа то ҳол ягон зарбаи мустақим назаданд бозингарони Сурия ҷониби дарвозаи мо. партов тарафи рост. инҷо
озод аст. абдулфаттоҳ имконият барои фатҳулло олимзода. бисёр ҷавони эҳсосотӣ аст. пас аз ҳар нокомӣ асабӣ мешавад. монанди ҳамин вазъият. партоби дарвозабон бенатиҷа аст. ягон нафар бозингари Сурия дар канори майдон қарор надошт. олимзода аз пои бозингари Сурия то аз майдон берун мешавад. Шабоз Ҳабибов бояд ки ба ҷаримагоҳ равад. олимзода ду нафар ҳастанд аллакай муқобили ӯ. ирсоли тӯб ба ҷаримагоҳ офсайд нест. барои чӣ тӯбро манъ намекунад? худудзода аммо офсайд будааст. дар чунин ҳолат агар офсайд намебуд бояд тӯбро манъ мекард. худудзода тӯб хӯрда бадан зарба мезад. паси хато иҷро мекунад худудзода. хуб аст ба ҳар сурат ки рамашотовро аз майдон берун мекунад. дигар бозингарон бармегарданд ба мавоқеи худ. байни ҳам зебо бозӣ доранд футболбозони Сурия. Сафарманд Ғафоров аз ҷои худ баромада тӯбро мегирад. дифогарони мо дур истода назар якдигар пои худро баланд ва хавфнок бардошта буд. бозингари Сурия бояд ба инобат мегирифт довар. пароканда истоданд Содиқҷон Қурбонов ва Раҳматшор Аҳмадзода. аз ҳамин ҳисоб як бозингар байни онҳо истода тӯбро қабул кард. қоидабозӣ вайрон мешавад муқобили алиҷони Буризод. аз ҳисоби ҷамъи қоидавайронкуниҳо Маҳмуд Наев бозингари рақами 8 Сурия сазовори корти зард аст. аммо то ҳол довар ягон маротиба муҷозот надодааст бозингарони Сурияро. дар як вазъияти оддитарин ба иштибоҳ медиҳад Мусо Қаҳоров вақте ки ҳамагӣ чанд метр аз ӯ дуртар истодааст Фатҳулло Олимзода. сонияҳои охирини вақти зам гардидаи довар. ниҳоят корти зард мегирад Холид Ҳайя. ва ҳамин тариқ довари ҷопонӣ даставоро ба танаффус равон мекард. Тоҷикистон Сурия 0-0. даставо ба задани гол шарафёб нагардиданд. мо фурсатҳои хуб доштем. ба умед мебандем ки дар нимаи дуюм мо боз ҳам беҳтар бозӣ мекунем ва ниҳоят дарвозаи рақибро рах намекунем. 15 дақиқа танаффус.
Tojikiston 0, Seyran.
тамошобинони азиз, идома медиҳем гузориши мустақими худро аз варзишгоҳи марказии ҷумҳуриявӣ аз рақобати даври севми марҳилаи интихобии ҷоми осиё 2026 миёни дастаҳои то 23 сола. Тоҷикистон Сурия 0-0 дар ҳайати мо. се бозингари ваз карда мешавад дар майдон. Ба майдон ворид мешаванд Муҳаммадалӣ Азизбоев, Далер Шарипов ва Рустам Камолов. Аммо киҳоро онҳо иваз карданд? Бо эҳтимоли зиёд Абдулфаттоҳи Худоидодзода аз майдон гирифта мешавад. Мусо Қаҳоров ва як нафари дигарро тахмин намекунам. Интизор шавем. Фатулло Олимзода гирифта шудааст. дар ҳайати Абубакр Сулаймонов гирифта шудааст. хуш, Фатулло Олимзода, Шаҳбоз Ҳабибов ва Абубакр Сулаймонов аз майдон гирифта шуданд. ба ҷои онҳо даромаданд Муҳаммадалӣ Азизбоев, Далер Шарипов ва Рустам Камолов. дар ҳайати Сурия низ як тағйирот ҳаст. бозингари рақами 21 Муҳаммад Ал-Саракби ба бозӣ даромадааст. ва акнун метавонем ки мухтасар бори дигар ҳаятҳоро ба шумо маърифӣ кунем. Тоҷикистон Сафарманд Ғафуров дарвозабон аст, Раҳматшор Аҳмадзода, Содиқҷон Қурбонов, Муродалӣ Ҳақназаров, Абдулфаттоҳи Худоидодзода, Алиҷони Буризод, Муҳаммад Иқбол Давлатов ва Мусо Қаҳоров. аз ҳайати захиравӣ инчунин Муҳаммадалӣ Азизбоев, Далер Шарипов ва Рустам Камолов ба бозӣ даромаданд. Сармураббии даста Леван Хомерики. ҳайати Сурия дарвозабон Максим Сарраф, бозингарон Усама Алҷируди, Холид Алҳайя, Али Алрина, Ҳасан Дахан. ин замон ҳуҷуми Тоҷикистон аст. Партоба ҷаримагоб, зарба иҷро мекунад Муҳаммадалӣ Азизбоев. дарвозабон баргардон. зарба чандон сахт набуд, аммо бо як масири нофорам ва мушкил барои дарвозабон рафт. туп зери тири дарвоза фаромада истода буд. барои ҳамин дарвозабон маҷбур шуд ки баргардонад. партоб иҷро мекунад Муродалӣ Ҳақназаров. баргардонда мешавад ин ирсол. Алиҷони Буризод гузариши хеле хуб пас ба марказ. Буризод гузариши бениҳоят зебо аз байни ду нафар. партобиу бартараф карда мешавад. яқин медонам ин гузариши Алиҷони Буризод шомили даврҳои ҷолибтарини марҳилаи интихоби ҷоми Осиё мегардад. бори мутаваҷҷеҳ мешавем. як ҳаракат, ҳаракати дуюм ва сеюм аз ду нафар мегузарад. як бар як қарор дорад бозингари Сурия. хуб ки ту ба пушти пойу зад. дар идомаи муаррифии ҳайати ҷавонони Сурия Маҳмуд Аласвад капитан аст. Алмақдод Аҳмад, Абдураҳмон Аларҷа ва бозингаре ки аз курсии эҳтиётӣ даромад ба бозӣ Муҳаммад Алсаракби. дар қисми аввали рақобат довар танҳо як корти зард нишон дода буд ба Холид Алҳайя. акнун бошад нишон дада мешавад ба Муҳаммад Алсаракби. он бозингаре ки пештар ба бозӣ даромада буд. воқеан ҳам дупоа ҷаиш кард.
партоби Ахназаров ба ҷаримагоҳ. голи якуми мо бозиро кушода хоҳад кард. муҳим ки мо гол сар надиҳем, зеро ки дар чунин сурат мо маҷбур мешавем ки 3 гол занем ба дарвозаи рақиб. ба мавқеи хавфнок меборад бозингари Сурия, ба иштибоҳ роҳ дод. Ки буд дар ҳамин вазъият? Содиқ Қурбонов ё Раҳматшоҳ Раҳматзода? ба назарам ки Раҳматшоҳ Раҳматзода ба иштибоҳи бисёр калон роҳ дод. пас ба тарафи рости майдон. алиҷони Буризод тарафи дигар инҷо ҳаракат кард. Мусо Қаҳоров барои мунофиа мешуд. Мусо ба тарафи дигар гузашта. Кун дар тарафи чап бозӣ мекард Рустам Камолов. исол ба ҷаримагоҳ. ҳуҷуми муомало идома дорад. Худоидодзода бартараф карда мешавад. Сурия ба аксҳуҷум мегузарад. партоб ба ҷаримагоҳ. чӣ иштибоҳе карда истодаанд дифоъгарони мо, ман намефаҳмам. маротибаи дуюм аст ки мо тӯҳфа карда истодаем тӯбро ба бозингарони Сурия ки дар мавқеи хавфнок истодаанд. ҳамин ҳолате аст ки Раҳматшоҳ Раҳматзода ба иштибоҳ роҳ дода буд ва 1-1 баромад бозингари Сурия ва Сафармад Ғафоров баргардонд онро. Номер 5. Содиқҷон Қурбонов эҳтиёткор буданд дар кор аст ба дифоъгарони марказии мо. алиҷон 3 нафарро роҳиҳота карда буданд бозингарони Сурия. марказро боз холӣ мемонем. фирор мешавад бозингари Сурия ва пойғечи беқоида вайронкунӣ анҷом медиҳад Содиқ Қурбонов. Далер Шарипов. Раҳматшоҳ Раҳматзода дубро азат медиҳад. Раҳматшоҳ бозингари суратнок несту, сурати бениҳоят паст дорад. ҳуҷумо идома дорад. партоб ба ҷаримагоҳ. фишор шадидтар мегардад. аммо эҳтиёткор буданд дар кор аст дар хати дифоъ. Раҳматшоҳ. Рустам Камолов. партоби ӯ ба ҷаримагоҳ. як расиш дар кор буд аз тарафи Муҳаммадали Азизбоев. дар офсайд қарор доштааст ки Азизбоев ё ягон нафари дигар буд. ба мо Содиқ Қурбонов нишон намешавад. бале Азизбоев дар офсайд будааст.
Сози Қурбонов бара ана ҳамин амалаш ки нагузошт бозингари Сурия 1-1 бо дарвозабон барояд. فاول شدند مخلصانی ما. صداشان بریاد بلند برآمده ایستاده است. دستگیری میکنند بازیگران را. از طرف چپ هجوم خود تشکیل میکرد سوریه. رحمتزاده برمیگرداند پرتاب را به جریمه. امکان برای گذشتن به عکس هجوم. پس خطا اجرا میکرد خوددادزاده. و آفساید. در آفساید قرار میگیرد بازیگر سوریه. حسه برداشته است عبدالفتاح خوددادزاده به نظرم. بله موضوع است. ضمن پاسدهی بازیگری سوریه با او برخورد. اما دوباره اعتبار نداد. باید گفت که در حیات ذخیروی ما همچنین قرار دارند دفاعگران فخرالدین احتمов و مهربان کریمов. دروازه‌بان سهراب خوجا یوسفov است. نیم محافظتگران رسلان خیلویف، فریدون давлатов، شهریار عنایت‌الله دفاعگری کناری و شهاب‌الدین محمودزاده دروازه‌بان سیوم. علیجانی بوریزاد پرتابی او با جریمه گاه بریاد خفناک برطرف کرده میشد هجوم ما. توپ پیش زده میشد و سفرمت غفارov باید برآید از جای خود. بله با سر بازی میکرد سفرمت. اینجوری سفرمند غفارov پیش دستی میکند. از موقع خود پیشتر برآمد و توپ را گرفت. حسه میبردارد در نتیجه همین برخورد بازیگری سوریه. خالد الحیه تغییرات نوبتی در حیاتی ما از آن گرفته میشد. عبدالفتاح خوددادزاده با جای او فریدون давлатов با بازی می‌دارد. بازیگری دسته ریگارتادا است. فریدون
باز میکرد با علیجانی بوریزاد. از پشت با بار خود بازیگری سوریه. پارتو جریمه‌گاه. رود و اگر ما با حساب 1-0 پیروزی به دست بیاریم، این برای ما کفایتی نمیکرد برای برآمدن از گروه. خود بازی رو ویران کرد رقم 19 سوریه محمد المصطفی. اینجا خوب سد گذاشت مورد یک نظرف. کارتی زرد نوبتی با بازیگران سوریه. با این نوبت انس دهان سه بازیگری سوریه است که کارتی زرد میگیرد. فردون دولتов در بازی پلی آفی لیگ چمپیون‌های دنیا آسیا بازی کرده بود. خالی دسته ترکمنستان حالت اساسی بود، یعنی که در بازی‌های مهم میتواند که سهمگذار باشد و تجربه دارد در بازی سطحی بلند بازی کردن را. سراسیمه آورد، توپ خورده ضربه زدنی شد. رستم کمالов موفق نگردید. برافو برافو سراقبی، برافو علیک، برافو حموده. قاعده بیان کنید دیگر نوبت ضربه جریمه‌ای جانب دروازه ما. راستی وضعیت‌های استانداردی در طرف دروازه ما خیلی کم بود در همین رقابت. یکی از کمترین وضعیت‌هایی که میتوانند خوفناک باشند گل شباب، گل ها. طرفی دروازه ما تعیین کرده میشود. پس از اون که از میدان گرفته شد محمود الاسود دستبند کاپیتانی با حسن دهان گذشت. رقم 7 موضوع این زمان در از توپ است. پارتوبی از حد بلند آسان توپ رو میرسه. فرمان غفورов زود توپ رو طرفی حمله رو روان میکنه. نه توپ به مرکزی دروازه رسید و خلاص. توپ مرکزی میدان معذرت. مغلوب کردن سوریه با حساب 1-0. چون که قبلا قید کردم مورد قانع نمیگرداند. فردون دولتov پاس خوبی اجرا میکند. یک پرتاب دیگر محمد علی عزیزباєв سوی دلیر شریپوف پرتاب اجرا کرد، بلندتر توپ گذشت. این نتیجه منفعت‌آور میشود برای فیلیپین، چون فیلیپین از زینه اول در همین صورت از گروه میبرد. عموما سراسیمه است بازیگری سوریه خالد الحیا برای توپ رو با بازی در آوردن، چون که قبلا قید کرده بودم نتیجه مساوی اونها رو خانه میگرداند. پرتاب خوشبختانه پرتابی سخت و از حد بلند، اما موقعی دفاعگر کناری خالی بود در همین وضعیت.
моро ки маҷбур астем ду гол занем бо қувваи зиёд пеш рафта истодаем, барои ҳамин хатти дифои мо холӣ монда истодааст. буризод паси ӯ ба дохили ҷаримагоҳ каме сахттар аст. фикр мекунам ки якчанд паси содатар иҷро кардан дар кор буд то ба оне ки пас сӯи ҳамловарон равад. рустам камолов дар рақабати дуввум дар мубориза муваффақ мешавад. зарба аз масофаи дур умуман сахт нест, ҳатто тарафи дарвоза ҳам нарафт. аз рӯи нишонотҳои омурӣ албатта мо беҳтар бозӣ дорем дар майдон, аммо шояд бозингарони мо хаста шуда бошанд ки он фишоре ки дар қисми аввал доштем он дигар мушоҳида намешавад. иштибоҳ накун бояд ки истифода барои аз ҳамин хатогӣ. алиҷон, зарбаи алиҷон маҳкам карда мешавад. ду тараф бозингарони озод буданд. бо туп қарор дорад Далер Шарипов. партоби Рустам Камолов аз канори муқобил ягон бозингари мо нест. паси хавфнок аз Рустам Камолов бояд ки маҳкам кунад. на Сафармад Ғафоров кӯмак мекунад ба дифоъгарон. боз қоида вайронкунӣ ва қайд мегирад довар. набояд гол сар диҳем. корамон ба маротиб мушкил мешавад. ин хонумони зебо ба назарам ки ба мухлисии Сурия омаданд, аммо ба суриягиҳо монанд нестанд. пас ба марказ, зарба ҷониби дарвоза баргардонда мешавад. як партоби дигар боз ҳам дар бозиёфти туп қарор доранд футболбозони Сурия. бисёр хуб дифоъ кард Муҳаммад Иқбол Давлатов. канор холӣ аст. зарбаро бармегардонад Содиқҷон Қурбонов. паси ҳавоӣ ба тарафи ҳамловарон ва омода набуд ҳамловар ба чунин пас. маркази майдонро убур мекунем. дағал нақоида бозӣ вайрон карда мешавад аз тарафи Али Ал-Рина. аз эҳтимол дур нест ки то охири бозӣ Сурия 10 нафара монад.
Юсуф ба ҷаримагоҳ. Содиқ Қурбонов зарба мезанад. Баландтар. вақт кашонда истодааст дарвозабони Сурия. Рустам Камолов ба ту охирин маз бозингари дастаи мо расид. Не? боз ҳам беҳтар. дар қисми дуюм нисбати нимаи аввал фишори мо камтар аст. Сурия бештар ба нимаи майдони мо мегузарад ва дар туби дуракунӣ ҳам хатогиҳо зиёд мушоҳида мешаванд. бешак имрӯз дар майдон яке аз беҳтарин бозингарон Алиҷони Буризод аст. дар бозисозӣ муваффақ аст. амалҳояш дар қисми аввал бениҳоят ҷолиб буданд. дар он бозии рангин нишонда истодааст. ҳамин гуна дӯстроякон ҳам дар варзишгоҳ ҳастанд. аз хурдӣ бояд ки меҳр бандад ба футбол, ба фазо дар варзишгоҳ одат кунад. гарчанд ки ҳоло чизеро намефаҳмад, ман ҳазл кардаистам, аммо ман фикр мекунам ки хуб аст. теъдоди бонувон ҳам зиёд аст дар варзишгоҳ. синни соли гуногун аст, аз хурдсолон то калонсолон. ва имрӯз хурсандиовар аст ки аксарият мухлисон дар варзишгоҳ бо парчам ҳастанд. бо пироҳани мунтахаби Тоҷикистон. бисёр осон тӯбро аз назди пои Далер Шарипов гирифт бозингари Сурия. бозӣ аз ҳад ором шуд ва суръати бозиро чӣ мекушад? қоидавайронкуниҳои футболбозони Сурия. барои чи як нафар дар канор танҳо мондааст. парто ба ҷаримагоҳ баргардондан дар кор аст. аҳсан, офарин Содиқ Қурбонов. монеа гардид ба ҳамин зарбаи хавфнок. хуб бозӣ дорад дифоъгари Истиқлол. дигар бора таваҷҷӯҳ мекунем. аз зери пои Раҳматшоҳ Раҳматзода топ гузашт. аз пои Рустам Камолов тӯб аз майдон берун мешавад. бозигузорӣ мекунанд ҷавонони Сурия. парто ба ҷаримагоҳ баргардон дар кор аст.
بسیار عملی خطرناک میکند صادق قربانов. سلسله اشتباهات ضربه محکم کرده میشود. مورد یقنظرف قریب بود که توفه کند توپ رو به رقیبان. پارتو با جریمه‌گاه نانیق. هجومی ما افتشی بازیگری تاجیکستان. فردون دولت واقعا افتید اما بیرون از جریمه‌گاه بود این افتش. مورد یقنظرف از میدان گرفته میشود و جای روسلان خیلویف به بازی می‌دراید. وضعیت استانداردی شانسی بهتری است برای گل زدن. به نظرم که تیاری می‌بینند برای ضربه زدن فریدون دولتов. چرا نه؟ اگر باور داشته باشد. مرحمت. اما موقعی مشکل است برای ضربه مستقیم زدن. ضربه مستقیم و گل نه! توپ باد ستون دروازه می‌زند و میبرد از خط دروازه. برای آن ضربه بود. برسیش یگان نفر توپ از توی دروازه زد. دروازه خالی است و گل باید شود. اگر گل میشد حساب کرده میشد حتما. کی گفته از دروازه‌بان سوریه را که از جای خود پیش براید؟ یگان نفر گفته است نه؟ بازی من شده است نه؟ رساندن در کار بود توپ رو به دروازه. اولی ضربه زد فریدون دولتov. باز اگر صادق قربانov به توپ میرسید بهتر میشد. اونجا دیگر شانس نمیماند. یا رسید. به نظرم که نه. توپ به زمین زده از بال دروازه گذشت. اندک پستر توپ رو توبوندن در کار بود. دوامات در بازی امروزه 6750 مخلص. فشار دام در کار است. موقع خوب برای پاس دادن. پارتوپ ضربه و نه! توپ به دو طرفی دروازه نرفت.
муҳаммадалӣ азизбоев шонси беҳтарин доштан ин замон ҳама корро дуруст кард. Даниэл Шарипов ҳатто имконият дошт азизбоев ки тӯбро манъ карда баъдан зарба занад. яъне бо қафаси сина тӯбро мефаровард, бо пои чап зарба мезад. раҳматшор аҳмадзода ирсол ба тарафи рости майдон, партоби диагонали дақиқ аст. хайлоев бо тӯб мемонад. Руслан зарбаи кунҷӣ. дақиқаи 81-уми рақобат. партоби Фаридун Давлатов аз ҳад баланд. ин навбат танҳо аут аз канори муқобил. хайлоев ирсол ба ҷаримагоҳ. дарозамон мавқеи худро гум кардааст. Сафарбад Ғафоров ҳамаро ба оромӣ даъват менамояд, аммо худаш дуруст тӯбро бароварда натавонист. хост ки бо аввалин расиш пӯшноки зарба занад. футболбози Сурия ин амалро барои дуруст анҷом доданд. бояд ки техникаи Ибрагимовичро медошт. вақт мекашонад дарвозабони Сурия. азизбоев бо ғазаб ишора кард сӯи дарвозабонӣ. Сурия ки бархезад, бардуру худро напартояд ба замин. бо занбар аз майдон бароварда мешавад бозингари Сурия. چه قدر زیبا است لباس ملی. واقعا هم چشم خرسند می شود. اما رفتی بازی چندان خرسندی بخش نیست. وقت کم میماند. سوریه باشد هجوم کرده ایستاده است. باز هم صادق قربانوف مانع می شود با نقشه های سوریه. هر دفعه اکنون خود را میپرتند به زمین بازیگران سوریه. ببینید جایش میکند، یک جای جایش کردند، اوما نرسیده است با او فریدون دولتوف. کجا قاعده ویران کنی است؟ داوران هم باید که جدی اهمیت دهند این حالت ها را. قاعده ویران کنی داخل کارت زرد باید نشان دهد داور. با جای اسامه الجرودی بازیگر تحت رقم 18 محمود علامر با بازی در آمد. محمود نایف باشد کارت زرد میگیرد.
фишор овард Руслан Хайлоев ба Холид Алҳайя. Як ҳаракати фиребдиҳанда анҷом дод Холид ва пас аз он андак шояд ба ӯ расида бошад Руслан Хайлоев, аммо то он ҳадде ки дигар худро нимҳуш партофта бошад ба замин бозигари Сурия. Алиҷон ва охирин ту ба пои Алиҷони Буризод расид. Бале, инҷо даъво набояд кард сӯи довар. дар дақиқаҳои охир умуман як шакли муайяна дорад бозии мо. мантиқи худро гум кард бозисозии футболбозон. он бозие ки дар қисми аввал ман ҳаловат бурда истода будам, мутаассифона дар майдон нест. Сурия дар ҳуҷум аз як нафар мегузарад бозигари рақиб, пас ба марказ, ҳеҷ кас нест. бисёр хуб. акнун зудтар бояд аз канори муқобил бозигарон кушода шаванд, диагонал шавад ё тариқи канори рост ҳуҷум давом ёбад. аммо бо ин тӯб мамкунӣ намешавад ҳуҷумро давом додан. довар хомӯш мемонад. пайдаваркунӣ набудааст. Сурия хавфнок ҳуҷум карда истодааст рости дақиқаҳои охир. чӣ қадар осон фиреб медиҳад Раҳматшоро. Анас Даҳан буд ба назарам. бале, ҳамин бозингар як бар як қариб ки чанд дафъа аз ҳар як бозингари хатти дифои моро фиреб дода истодааст ҳамин футболбоз. танҳо пеш рафтан дар кор аст. ба истилоҳ вабанк дигар фикри дифоъро кардан дар кор нест. як гол ё худ пирӯзӣ бо ҳисоби 1-0 моро ба ҳеҷ ҷо намебарад. барои чӣ тӯбро сар медиҳад Далер Шарипов. боз тағйирот дар ҳайати Сурия. ба ҷои Ҳасан Даҳан бозингари рақами 17 Айҳам Камбе ба бозӣ медорад. тасмим буд ки ба канори муқобил партоби анҷом бидиҳад бозингари Сурия. то андозаи зарури тӯбро баланд ҳаво надод. бо се пас ба ҷаримагоҳи мо тӯбро медоранд бозингарони Сурия. зарба ва баландтар. бисёр хуб, аммо Раҳматшор ҳам аз ду мавқеъро бисёр аз даст дода истодааст. мавқеи ӯ холӣ монда истодааст. зудтар ба ҳуҷум гузаштан дар кор аст. дигар бора таваҷҷӯҳ мекунем. аз ҳисоби суръат аз Содиқ Қурбонов ҳам гузашт бозингари Сурия. Рустам Камолов. Қурбонов. қоида вайронкунии дағалона аст ё не? Не.
برای چم بازیگران سوریه یک بار میدوند سوی دوار کارت زرد میگیرد محمد علی عزیزبویف. از پشت بله برخورد عزیزبویف جای شبهه نیست، اما دوباره میتوانست که از نشان دادن کارت زرد خودداری کند. بر صورت اونقدر مهم نیست این کارت زرد. 6 دقیقه اضافه کرده می شود. حساب میانم باید که هر 3 دقیقه ما یک گلی زنیم. سوریه با عکس الهجوم میگذارد. پرتابی دیاگونالی دقیق تری است با کناری چپ. 4 نفره در هجوم هستند این بازیگران. همین فوتبال ببینید خطرناک است. نفری که چند دفعه یک بار بازیگرانی ما رو میگذاشت. رقم 11 اما اینا بعد موفق نشد. علی جانی بوری زود افتاده می شود. باید که اسب‌های خود را دور کنند بازیگران ما. از جنجال یگان فایده و نتیجه نیست. تنها پیش رفتن در کار. کارت زرد با عبدالرحمن الرجا. دیده و دونسته مقصدناک از میانی را بازیگری ما قپید یا از کمرش قپیده کشید. رحمتزاده کمالوف زودتر تو رو پیشتر بردن در کار است. خیلویف دقیق پاس با پای بازیگر سوریه میدهد رسلان خیلویف. چی در کار هم اینگونه پاس هایی که بازیگر از اجرایشش از اودش نمیبراید. ساده بازی کردن در کار است. پاسی عادی از همه بهترین پاس است. دوباره در میدان نگاه داشت انس دهن. پرتاب جریمه گاه ضربه و بار میگردوند سفرمت غفارов. آفرین سفرمت. اما باز هم دفاعگران ما امکانات میدهند که از موقع خطرناک ضربه زنند بازیگران سوریه. صادق قربانوف مجبور میشود دیگر خودش پیش رود. خیلویف باز به طرف چپ شریپوف دلیر شریپوف باید خودش تو برو توپ دید اما بلندتر توپ میگذرد اندک. با یک تغییرات دیگر کمی وقت میکشاند سوریه. از میدان گرفته می شود محمد المصطفی برای از حد دیر ترک میدان کردن کارت زرد با اونشو میدهد دوار با جای محمد اسد میداره. Substitution for Syria. Player number 19, Mohammed Al-Mustafa, replaced by player number 9, Mohammed Assad. تغییر در هیئت سوریه. بجای بازیگر رقم 19 محمد المصطفی، بازیگر تحت رقم 9 محمد اسد آمد. برای چی عموما میرسد به رقیب صادق قربان وقتی که تو از میدان بیرون رفته ایستاده است و بازیگر رقم 21 سوریه امکانات نداشت که تو رو در میدان نگاه بدارد و دوباره کن ضربه جریمه‌ای تعیین میکند.
боз қойда вайрон кунад. Иномад Рустам Камолов. инҷо футбол ба як баҳсу мунозира ва то андозаи ҷанҷол мубаддал мегардад. бояд худро идора кунанд бозингарони мо. лозим нест. худро бояд ба даст гирифт. натиҷаи бозӣ як чиз, аммо интизом бояд ки пеш аз ҳама бошад. барангезанда албатта бозингарони Сурия буданд. аммо мо бояд ки аҳамият надиҳем. бале, Камолов қоидаи бозиро вайрон кард. ҳала ки вақти зам кардаи довар ҳам ба анҷом мерасад. 6 дақиқа хотима ёфт. Сурия бошад ҳуҷум мекунад. Партоп дубро мегирад Сафармад Ғафуров. қоидаи бозӣ вайрон карда мешавад. дигар ростӣ умед намемонад, зеро ки агар гол ҳам занем барои дуюмаш шояд ки вақт нарасад. Сурия дар ҳуҷум. як бар як мондааст бозингари рақиб. зарба ва дар фарҷоми бозӣ мо ба дарвозаи худ гол сар медиҳем. дақиқаи 98 0-1. натиҷаи мусовӣ ҳам аз инаи аввал Сурияро ба плей-офф мебаровард. аммо дар охир гол мезананд ва бо эҳтимоли зиёд голи пирӯзиовар. албатта мо маҷбур будем бо шумораи зиёд ба ҳуҷум равем. маҷбур буданд дифоъгарон ҳам пеш раванд. аммо 3 нафар бозингарони Сурия холӣ монданд. албатта ғамгин ҳастанд ситоди мураббиён Леван Хомерики, Гела Шакиладзе. аммо чӣ суд? ман воқеан ҳам даст бардоштам ба рақами 11 Сурия. ба маҳорати инфиродии бозингар аҳамият дид. Анас Даҳан аст номаш. ва аз ӯ паси головар анҷом дод ва бозингаре ки дар нимаи дуюм ба бозӣ даромад Муҳаммад Алсаракби голи пирӯзиовар ба дарвозаи дастаи мо зад. пас аз ду ҷоми Осиёе ки рохат ба даст оварда наметавонист Сурия, онҳо ниҳоят ба марҳилаи ниҳоии ҷоми Осиё рохат пайдо мекунанд. ҷоми Осиёи 2026 ки дар Арабистони Саудӣ баргузор мегардад ва дар ана ҳамон ҷоми Осиё пас аз ду дафъа рохат ба даст овардан дастаи ҷавонони Тоҷикистон иштирок намекунанд. бо 3 имтиёз мо дар зинаи сеюм қарор мегирем. аз дасти Сурия дар охири рақобат мағлуб шудем. рақибони мо хурсандӣ мекунанд. мо бошад ғамгин. тамошобини азиз, дар ҳамин ҷо гузориши мустақими мо аз варзишгоҳи марказии ҷумҳуриявӣ ба анҷом мерасад. меровари кишвар будам ки ин бозиро барои шумо шарҳ додам. барои таваҷҷӯҳатон арзи сипос. ташаккур ба он нафароне ки ба варзишгоҳ омаданд барои мухлисӣ ва дастгирии дастаи ҷавонони Тоҷикистон. нафароне ки бо як эҳсосот аз назди оинаи нилгун, аз назди телевизорҳои худ мухлисӣ мекарданд. ин футбол аст, бурду бохт дорад.
اما امروز متاسفانه باخت. با امید پیروزی های آینده سربلند خانواده باشه. خیر.